ашки модар рех ба фарзанди майиб шидаш ашки занаке рех ба шавҳари шаҳид шидаш 22 июл шабеки набурма хоки тоҷикера бари хоке месупорам ба хок замини қирғизистон замини борух да чи касое бад зери замин рафта замин набурдан мусалмон хуни мусалмон мере за баҳри замине неки замин мемона вомоне мо мегузаре борух тоҷикистонай мо тоҷ ба сар дорем мо мусалмонем дар дил меҳри аллоҳу сабр дорем ту маиб шиди брат ма қатитм дастат початам то қанестиям ватандон ма бачаёчатам борух замини хонайта замини ватани май тирек пидатануд раси дардаш датани май гарчи дурияй ма дабайни қирғизистони неки тоҷики барои мара тоҷикистони ای دوست در این جهان ما یک نفسه گاه آتش و گاه گلم و گاه خار و خسه هرچند وفا ندارد این دنیای دون باید به قدری هم دیگر ما میرسه ҳей дӯсти борух ҷони ман медонам та дар кинай рӯзи фикр мекунед то қайбу корат вас бинай некемрӯ афтода наша брата мо қатида бартем комеки шаҳид шуда худоуда дуо мекунем та қисми тоҷикистони қисми тоҷикони тоҷи сар та боло тирам бандаи аллоҳи брат мазиқам ки тоҷик ма киштан дар рӯзи рӯшан аз ғазабам мурчам медавад да ҳама бадан зиқи кия оилат касе рафта ҳаққаш дуо кун чемай гирифтани қасди хуни ӯ ба хун худоҷон ма мехом сил бошад да ватани ма мехом ки хушбахт бошад да ворух бародари ма ворух то қанести мо қатитем ҳама вақт ворух фикта боло брат ту мешай хушбахт ворух да дирини дили май ҳама вақт ма меом боба пештон дӯст медорамтон сахт дӯст медорамтон сахт парчами мо исбот мекунад ба ранги сабза сирхи сафедаш ки рӯи сабзаи сабзи тоҷикистон чӣ қадар хуни сирхи мо зери аброи сафед рехта мо тан ба шикаст надодем барое ки мо тоҷ ба сарем мо тоҷикем тоҷикистон